ассалому алейкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. панҷ шаҳрванди Қирғизистон дар Тоҷикистон барои убури ғайриқонунии марз боздошт шуданд. ин боиси нооромӣ дар ҷомеаи назди сарҳадии Қирғизистон шуд. овозаҳо паҳн шуданд ки на 5 нафар, балки 22 нафар боздошт шуданд ва гӯё онҳо гаравгон гирифта шуданд. Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон имрӯз 22 феврал вазъро шарҳ дод. дар робита ба паҳн кардани иттилоот дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи эҳтимолан дастгир шудани шаҳрвандони ҷумҳурии Қирғизистон аз ҷониби мақомоти амнияти Тоҷикистон ва гаравгон нигоҳ доштани онҳо, Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон чунин хабар медиҳад: ин маълумот дуруст нест ва қалбакӣ аст. 16 феврали соли 2021 дар қаламрави Тоҷикистон 5 шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон барои вайрон кардани сарҳади давлатӣ ҳангоми кӯшиши ғайриқонунӣ содир кардани 900 килограмм металл, 2 саргов ва 3-4 чорвои майда аз қаламрави Тоҷикистон дастгир карда шуданд. ҷониби Тоҷикистон алайҳи боздоштшудагон тафтишот мебарад ва мақомоти Қирғизистон дар бораи бозгашти онҳо ба ватанашон гуфтушунид мекунанд. ҳамзамон вазъ дар марз тавре ки Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон итминон дод, мӯътадил боқӣ мондааст. додгоҳи вилояти Самара шикояти кассатсиониро аз болои қарорҳои додгоҳи қаблӣ дар мавриди Саидасрор Мирзоев, роҳбари диаспораи тоҷикон дар вилояти Самараро бетағйир гузошт. Саидасрор Мирзоев роҳбари созмони ҷамъиятии минтақавии тоҷикони Самара, Пайванд ва инчунин узви шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати Тоҷикистон дар Русия буда, аз охири соли гузашта то ҳол дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Талияти қарор дорад. ёдовар мешавем ки рӯзи 23 декабр додгоҳи ноҳияи Самара Мирзоевро 2000 рубл ҷарима кард ва дар бораи ихроҷаш аз Русия ҳукм содир карда буд. 20 феврали соли 2021 консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Зафар Сайидзода дар шаҳри Екатеринбург дар ифтитоҳи намоишгоҳи аксҳои президенти палатаи савдо ва саноати Урал Андрей Беседин, ки худи ҳамон рӯз 60 сола шуд, иштирок намуд. губернатори вилояти Свердловск Евгений Куйвашев ва дигар роҳбарони вилоят ва шаҳри Екатеринбург дар намоишгоҳи шахсӣ ва маросими солгард ширкат варзиданд. намояндагони корпуси дипломатии маҳаллӣ низ Андрей Бесединро самимона табрик карданд. чанде пеш прокуратураи шаҳри Люберци вилояти Москав барои беэътибор кардани шаҳрвандии ҳомии узбактабори ҳуқуқ Баҳром Ҳамроев ба суд муроҷиат кард. барои исботи даъвои худ прокуратура ба шарҳи ҳамсари собиқи Ҳамроев, ки дар миёнаи солҳои 90 бо ӯ издивоҷ кардааст, такя мекунад. маҳз издивоҷ бо шаҳрванди Русия заминаи қонуниро фароҳам овард, ки Ҳамроев шаҳрвандии Русияро соҳиб шавад. ҳоло додситонӣ талош дорад, ки ин издивоҷ тақаллубӣ дониста шавад. дар сурати бекор гардидани шаҳрвандӣ Баҳром Ҳамроевро метавонанд ба зодгоҳаш Узбекистон маҷбуран ихроҷ намоянд. аммо худи ӯ изҳор намудааст, ки ҳеҷ гоҳ шаҳрванди Узбекистон набуд ва баъди шаҳрвандии Иттифоқи ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ шаҳрвандии Русияро соҳиб шудааст. инчунин охирин ақидаи ӯ ин аст, ки берун овардан аз Русияву маҷбуран ихроҷ намудани ӯ ангезаҳои сиёсӣ дораду дар ин амал мақомотҳои махсуси ин ду кишвар даст доранд. дар Тоҷикистон ният доранд, ки мушкилоти бекориро ҳал кунанд ва дар саросари ҷумҳурӣ марказҳое созанд, ки дар он ҷо бекорон метавонанд ҷойҳои корӣ аз ҷумла дар хориҷа бударо низ пайдо кунанд. қарор аст, ки марказҳо ба корҷӯён на танҳо ҷойҳои холии корӣ пешниҳод кунанд, балки омӯзиш ва кӯмак дар ҳуҷҷатҳоро низ ташкил кунанд. барои татбиқи ин лоиҳа Бонки Осиёии Рушд розӣ шуд, ки 30 миллион доллар ҷудо кунад. 1.5 миллион долларро ҷопон медиҳад. 3 миллион доллари дигар аз буҷаи Тоҷикистон ҷудо карда мешавад. ҳоло ин санад дар баррасии парлумони ҷумҳурӣ қарор дорад. ҳаҷми интиқоли пул аз Русия ба дигар кишварҳо дар солҳои охир ба ҳадди ақал расидааст. бармеояд аз маълумотҳои Бонки Марказии Русия.
аммо коҳиши интиқоли маблағҳо на соли 2020 балки барвақттар дар соли 2019 оғоз ёфта буд. ҳамин тариқ шаҳрвандон маблағи ҳадди аксар пулро дар соли 2018 $9.5 миллиард интиқол доданд, аммо пас аз як сол ин рақамҳо ба сатҳи соли 2016 $7.5 миллиард коҳиш ёфтанд. дар соли 2020 вақте ки фаъолияти иқтисодӣ дар тӯли якчанд ҳафта комилан қатъ карда шуд, ҳазорҳо муҳоҷирон бекор монданд ва маҷбур шуданд ки ба ватанҳояшон баргарданд. соли гузашта одамон $7.4 миллиард ба хориҷа интиқол доданд. кишварҳои асосии гирандаи маблағ дар тӯли солҳои зиёд давлатҳои аъзои иттиҳодияи давлатҳои муттаҳида мебошанд. хабар додааст медиа миг. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳату сарбаланд бошед, шунавандагони азиз.